Салом, дӯстон, хушомадед ба канали мо. Имрӯза видеомон либосакҳои беҳтарин. Мо дар шаҳри Новосибирск, Хилокский рынок 3Б қарор дорем. Инҷа главный Хилокский рынок, яъне кругаш. Ҳамин ду пара остановка, магазин 19. Дукони мо ёни кафе Иброҳиманда, яъне мана кафе Иброҳиманда. Ҳамин дукони мо дари выхода мо. Компанияи Атомиро барои шумо тавсия медиҳам, духтаро, беҳтарин компания. Кор дар ин ҷо беҳад осон, баллҳои шумо намесӯзад, званияҳои шумо намеғалтед, яъне аз званияҳо намеғалтед. Дар 6 моҳ як бор, яъне, харид мекунед, фақат ба пеш ҳаракат мекунед. Номерое, ки дар рӯи экран аст, номери Манижабону, марҳамат, занг занед. Тариқи онлайн, яъне дар хона нишаста кор мекунед, тариқи онлайн кор кунед, барои шумо мефаҳмонанд чӣ хел. Рости гап, ҳамин корейский компания барои ман зубной пасташа як духтар рой кард, беҳад, бовар кунед, беҳтарин буд. Ман фақат зубной пасташа истифода бурдам, беҳтарин, яъне, качество дорад. Айн хулоса мебурам, ки чизҳои, яъне, компанияи Атомӣ беҳад, яъне, фоиданок бо корейский. Марҳамат, касоне ки хоҳиши кор кардан доранд, номерое, ки рӯи экран ба ҳаст, Манижабону занг занед. Чӣ хел регистрация кардан, чӣ хел кор кардан, барои шумо мефаҳмонанд. Бисёр духтаро занг мезананд: «Апа, моям хонаба мехоҳем кор кунем ёки савдо кунем, ягон компания ба кор кунем». Марҳамат, бахти худда санҷед, духтаро, дер намонед, Манижабону барои шумо кӯмак мекунад. Либосҳои беҳтарин овардем, духтаро, марҳамат. Размери рӯи экран ба материалаш штапель, духтаро. Ин костюмдоро аллакай, рости, зардаш адо шуд, қати костюмаш фақат сабзаш монд. Ман ин видеои, рости, анча вақт шуд, видео ба гирифтагӣ будам, лекин фурсат нашуд, ки монтаж кара Ютуба гузорам. Фақат сафеду анамин костюмаш сафеду курташ сабз мондагӣ, 1300 рубл. Не ки ман 1500 рубли фурӯхтам, аз ки фақат сабзаш монд, 1300 рубли. Штапелҳои беҳтарин, размерҳои калон, 52 то 56. Пешкош замок, беҳад цветакош хушрӯ, кушод, кушоди хушрӯ, гулакоша нигоҳ кунед, чӣ хел нежный цветош, беҳад цветоим хел баҳорпӯш, цветоим хушрӯ, хушрӯ. Ҳамин размере, ки ман ки мебинед, 52. Ҳамин расцветка, ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст, духтаро. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад тариқи Почти Россия, духтаро. Тамоми шаҳри Россия Почти Россия ҳаст, барое ки почта, почти давлатӣ, духтаро. Доставки мо, духтаро, то рӯзи чоршанбе давом мекунад. Рӯзи чоршанбе, иншоалло. Мо рӯзи панҷшанбе сафар дорем Тоҷикистон ба муддати 10 рӯз, иншоалло, насиб бошад. Барои ҳамин, касоне ки ба либос дар кор бошад, марҳамат, то рӯзи, яъне, чоршанбе мо отправка карда метавонем. Аллакай аз рӯзи панҷшанбе мо мана сафар дорем, иншоалло. Мана, иншоалло, Тоҷикистон рафта бим, бо дар хизмати халқ, насиб бошад. Барои ҳамин беҳад смс бисёр шуд. Чӣ қадр вақт буд, ки ман курта намондам, повтор сатр мондам, повтор продажа мондам. Духтаро бисёр смс навистанд, ки апа, чӯ ба либос наоварсид ё ки наоварсид, даже теги комментарияҳо бам аст. Барои ҳамин хостам як бори дига барои шумо новинкое, ки ҳаст, барои шумо реклама кунам, баъд як бори дига роҳӣ кунам, баъд сафар кунем. Ҳамин либосакҳои беҳтарин, Прадо тиканаш, материалаш Прадо, штапельный Прадо, беҳад фасонаки нам хушрӯ, цветакош нежный, нежный, духтаро. Размерош аз 42 то 50 ҳаст. Пешакош замок, анимиҳо бабочкачаҳоям, пешаш тугма, пешанда миёнаш канабаш, ременташ бай мекунад, кор мекунад. Расцветкое, ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст, духтаро. Инаш куртаҳои калон, размерҳои калон, калон, духтаро. Вышивка, вышивка, тани худаш ба вышивкаш аст, компьютерный вышивка. Расцветка, ки рӯи экран бинед, инҳоям наличии аст, аз 50 то 60-та. Материалаш ғафсаки, ки хушрӯ, то пола, яъне дарози хушрӯ. Ҳамин расцветка, ки рӯи экран бинед, наличии аст, духтаро. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Мо дар шаҳри Новосибирск, Хилокский рынок 3Б қарор дорем. Дукони мо кор мекунад, духтаро. Мо сафар мекунем, лекин дукони мо кор мекунад. Марҳамат кунед, касоне ки дар шаҳри Новосибирскаянд, бид пеш бинед, пошта, баъд харидорӣ кунед. Размерҳои калон, духтаро, аз 50 то 60-та. Посадкаш беҳад бисёр, духтаро, ки посадки бисёр, куртое, ки кушоди хушрӯи аднатони нағз мера. Марҳамат кунед, духтарои, масалан, ҳомиладор, занакҳои калон, ки ягон ҷошон натобад, хушрӯ посадка бошад, яъне кокеткаҳои тоҷики худумон, беҳад кушода, ки фасони хушрӯ. Марҳамат, чор намуд расцветкаш аст. Ҳамин чор намуди расцветка, ки рӯи экран бинед, наличии ҳаст, духтаро. Касоне ки дар шаҳр Новосибирскаянд, метавонанд омада аз пеши почта харидорӣ кунанд. Новосибирск, Хилокский рынок, 7Б. Хилокский рынок гӯед, аллакай ҳама медонад, ба фикрам, барои ки унҷа главный оптовый фрукты. Барои ҳамин метавонед омада аз пеши почта харидорӣ кунед. Дукони мо ҳама вақт кор, аз соати 9-и саҳар то 8-и бегаҳа кор мекунем. Рӯзи сешанбе рӯзи выходной, рӯзи яъне кор намекунад дукони мо, фақат рӯзи сешанбе. Дигар вақт аз соати 9 то соати 8-а дукони мо ҳама вақт кушодагӣ. Мо сафар мекунем, яъне ҷои ман ба одам аст, савдо мекунад. Дукони мо кушодагӣ, яъне метавонед омада либосу котона таҳла кунед, сатракҳои таҳла кунед. Иншоалло, мо 10 рӯза сафар дорем, насиб бошад, бо хайр рафта бием, иншоалло, бо дар хизмати шумо, насиб бошад. Анамин расцветкое ки штапель, духтаро, штапель доинг, материалаш беҳад фасонаки хушрӯйҳоям. Расцветкошо дисед, чор намуд ами новинка омад. Бор куртаҳои дарози хушрӯ то поина, 2000 рубли. Тани модел ба чӣ хел пафтаги хушрӯ, кушод, танош кушоди хушрӯ. Анами расцветкое ки рӯи экран ба яъне ҳаст, наличие, живой видео ҳаст барои фурӯш. Яъне инҳо рубашка, рубашкаҳои короткий не, духтаро, дарози хушрӯ, размерош калон, а 50 то 60-а мерад, ҳаст яъне барои фурӯш. Рубашкачои нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ, штапель материалаш, дарози хушрӯ дохтагӣ, почаҳош сиёҳ, кушод, кушоди калони хушрӯ, ами размери 50, 52-ш. Инаш бошад ранги ҳиҷоб, духтаро, ҳиҷоб боин. Нигоҳ кунед, васеъгиша чӣ хел пафтаги хушрӯ меистад, размери 52 метани манекен ба, яъне оснош резинка, ткань белмандо, духтаро, яъне штапель белмандо гуфта, штапели однотонный, сахти ғафса мегӯяд. Тани моделба нигоҳ кунед, дигаш қади ҳамин духтар 1,70, 1,70 ба нигоҳ кунед, чӣ хел истодагӣ. Мана ин яъне серыйш, коричневыйш наличии ҳаст. Ами ду расцветкаш ҳозир ҳаст наличии. Метавонед ина гирифта ҳамто ҳиҷоб боинам бошед, дар болои курта метавонед ҳамто яъне пошед. Нигоҳ кунед, посадкаҳои пишташа ҳама ҷои хел яъне маҳкам мекунад, посадка ҳама ҷоятонро маҳкам мекунад. Ами ду расцветкаш ҳозир ҳаст наличии ба, духтаро. Остинакош резинка, поёнаи почаш кушоди хушрӯ. Куртаҷои кӯтача, духтаро, яъне короткий, бисёраба аз ону поён меистад, барое ки қади манекено 1,70. Материалаш штапель ҳамаша, хеле фасонакҳои хушрӯ, танаш кушодак духтагӣ. Духтаракое ки занҳои ҳомила буданд, беҳад нағз. Хеле халатчаҳое овардем, штапель, мана ин гуна поёнаш парпарак овардем, 1300 рубли, аз 44 то 52. Метавонед як размер калон гиред, асаби ки инҳо штапель оба медарад всё равно. Барои ҳамин метавонед як размер, размери калон гиред. Хай, рости гап, бисёр штапель фурӯхтем. Баъзеҳо мегӯянд, оба даромад, баъзеҳо мегӯянд, надаромад, бисёрҳо мегӯянд, надаромад, апа, шумо гуфтед як размер калон гиред, гуфтед, калон гирифтам, лекин оба надаромад. Ман ҳаракат мекунам, ки хай, аку як чи ки одам мехарад, хай, пулатон ки мехарид шумо, хай, шумоям меҳнат мекунед, пулатон ки мехарид. Барои ҳамин ман ҳаракат мекунам, ки ҳамин чизе ки гирид, ки пӯшед, нагирид, ки хай, гириду танатон нашавад, масалан, дилатон дард накунад, ки ман ҳамина харидам, танам нашуд гуфта, хай, дилатон дард накунад. Барои ҳамин ман ҳаракат мекунам, ки хел размерҳои худтон ба мувофиқ рой кунам, ки ба ҳузур пӯшед, ки гириду яктарафа напартоед, ки гирифтим, нашуд, апа, гуфта дилатон дард накунад. Барои ҳамин метавонед ҳамин размерҳоя, хай, нигоҳ кара, пурсида, ки размерҳо маломерками ё ки размер ба размер ми. Ман лекин ҳама вақт ҳаракат мекунам, ки видеоҳоманда гӯям, ки размерҳо маломерка ё ки большемерка ё як размер калон гиред. Барои ҳамин ҳаракат мекунам, ки чизое ки мегиред, пӯшед. Штапелҳои доинг, духтаро, материалаш доинг, инҳо васеъ, хушрӯ духтагӣ. Анами тани манекенанда 48-ум размераш, неки кушод, пешкоши нигоҳ кунед, чӣ хел фасонаки хушрӯ, кокетка дорад, танашам хел кушодак духтагӣ, хел прямояк не, кушод. Брюкош некиз, бовар кунед, кушод, кушода, кушод, анча поён аз ону поёнак не, анча поён аз ону. Хел бо халатчое ки овардем, нигоҳ кунед. Бисёр духтаро пурсиданд барои роддомам, ки апа, халатҳои сабук бошад роддомба. Лекин роддомҳои инҷоба, хай, бисёрҳо нав таваллуд мекунанд, зерам якум бор, ҳоли намедонанд. Хай, масалан, манам, хай, нав таваллуд карда, ки хай, анча шуд, лекин ягон чи дар кор нашуд, халат яъне худомои намонд. Баъзе ҷо мумкин шояд пурсад, барои ҳамин пурсида буданд, духтаро, марҳамат, сабукак халатчаҳо. Мана курта нигоҳ кунед, қадаша чӣ хел аз ону поён хушрӯ. Манамин штапелое, ки ман ҳозир реклама кардам, анами тани моделангиҳо цветош. Мана халашча, духтаро, аз ону чиқа поёни хушрӯ, кушодакак, пафтаги, осинакош манжетаки хушрӯ духтагӣ. Инҷа ба ҳаст, мана штапело, духтаро, дута штапелин, сабзу коричневый штапел. Пуговицаош вай кор мекунад, рабочий, барои шир доданам. Ба ҳузур нигоҳ кунед, чӣ хушрӯяк. Накиз маълум не, ки ин вай кушода мешавад, дуқавата духтагӣ, маълум не, ки худи вай узори куртаю некин вай не, маълум не, некиз кор мекунад, рабочий. Амхел куртаи Прада, духтаро, беҳад фасонаки хушрӯиҳоям. Аллакай мо чандта фурӯхтем ам мағоза, духтаро, ки гирифтан беҳад чӣ хел гум, бисёриҳо пӯштан, танашон ба хел хушрӯ шишт. Размерош стандарт аз 42 то 48 меравад. Нигоҳ кунед, чӣ қадр дарозки хушрӯ. Хоҳид, разрезаш калонӣ кунад, разреза духтан ягон чи не. Асаб ки ин брюка шимизор духтагӣ, яъне шимизоре, ки кисадор духтагӣ, барои дастони киса ба андохтан разрезаша калон кардагӣ, лекин қадаш дарозака, ки хушрӯ. Пешош замокча сабукак. Инҳо тиканаш обба намедорад, масалан, тикани Прадо тамоман обба намедорад, духтаро. Ами расцветка, ки рӯи экран бибинед, се намуд расцветка наличии ҳаст барои фурӯш, 1600 рубли. Қадаши, духтаро, нигоҳ кунед, чӣ қадр баланди баланд, лекин дарозаки хушрӯ. Ба ҳузур, яъне мепошед. Куртачаи распродажа, духтаро, аз 44 то 50, расцветка, ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст. Мо бисёр получать кардагӣ айн, духтаро, барои 150-та изофа получать кардем, барое ки нархи беҳад мабам арзонтар ғалтид. Распродажа манам хостам барои шумо распродажа кунам, духтаро, барое ки инҳои ман вайсо фурӯхт, ки 2500 рубли. Баъд гуфтам, хеле распродажа шуд, масалан, нархи арзон ба метим, гуфтам. Ман барои духтарчаҳо гирифтам. Бовар кунед, омадан духтарчаҳое, ки омада, видеое, ки ман вайсаф мондагӣ будам, духтарчаҳое, ки пӯшидан, а якдигариш, бовар кунед, хушрӯ. Пеш вақт хонба фурӯхтам, иқа маълум набуд, отправка мекардам ҳар рӯз бо ҳар хел духтарчаҳо, немодарошон, яъне мебиён, мепӯшанд ҳар чиза, ҳар як вай формаҳо бо вай худша дорад, зебанда. Духтарчаҳои майда ба, масалан, тӯй ба гирифтан, барои тӯй пошӣ гирифтан. Чанд духтарчаҳо гуфтан, чем дӯзонда нагуфтан, ҳамин тайёркҳое мегирем, мепошинем, ё ки адар бурӯи ба гуфтан, тайёрак 1200 рубл ба гуфтан. Бовар кунед, зи штапелам намегирем. Бовар кунед, чӣ хел хушрӯ танои духтарчаҳо ба. Мана ана ҳамин формаҳомаем беҳад бисёр, яъне получать кардагӣ будем. Гирифтагиҳо пафтаҳор гирифта, масалан, ё ки пӯштагиҳо пурсида омадан, гуфтан, тани ҳамон духтар будидим, аз шумо гирифтааст, масалан, ҳама ёфтатид ё ки суратшо нишон медиҳанд. Беҳад хурсанд мешавам, ки хай занҳои мо бо хай якдигар фаҳмӣ мекунанд. Баъзеҳо ҳастем, ки хай ку мондаам гиреза гапу кори занакҳои моя, лекин бисёр хурсанд мешавам аз шиносоии қити занако. Хай ҳамсӯҳбат мешавем, ё ки мегӯянд, Шамсхон, бо шумо ютуб дидом дидем, ё ки ман хурсанд якдигариём, ки шинос шудем, ё ки хел хел нағз якдигаре, ки вай мекунем. Аллакай духтаре, ки омадагӣ дукони мо ба ҳама чиз гирифтагӣ, уже медонанд, ки ман чӣ хел духтар, чӣ хел характер, чӣ хел, яъне муомилаам медонанд уже, чӣ қадр одамо, ки мо, яъне ҳамсӯҳбат шудем, шиштем, чӣ қадр, чӣ қадр ёру дӯстҳо пайдо кардам. Беҳад хурсанд, ки ман, яъне чӣ қадр хай Россия ба омада бошам, чӣ қадр занако, ки шинос шудам, чӣ қадр ёру дӯст пайдо кардагим ба беҳад, беҳад ман, бовар кунед, хурсанд. Инҳо тройка, духтаро, материалаш инҳо атласу хел материали атлас не, материалаша лён мегӯяд. Хел материал, ки мулоимак, приятный, шушту шутум поштаги. Ин хел инҳо обозани рангаш мебурояд, ё ки инҳо просто атлас не, ин хел не, духтаро, материалакҳои лёни хушрӯ. Бо духтаракое, ки масалан инҳо баъзеҳо мегӯянд, ки дида ин қадаш кӯтоҳ не, мо ба намешавад. Духтаракое, қадашон пастаянд, бовар кунед, ҳамин рӯз омадан, рӯз рӯзи бозор буд, шукри Худо, чанд қад духтаро омада, ҳамин гирифтанд. Хел қадошон нормальный, қадошон паст, нормальный, хушрӯ, хел свободный, хушрӯ истод. Бисёриҳо хай мебинанд, кӯта мегӯянд, лекин инҳо Қадои паста беҳад фасони хушрӯ меистад, ки стилаш ҳамин мода. Бо ман ҳамихел куртачако моҳай 1800 рубли барои келинчако гирифтан, масалан, наврӯз муштагиҳо. Барои духтарчае ки дари кӯча бурояд, гуфтан тӯи марако бисёр, якҷо равӣ ба ҷои футболкаи шим ҳамихел куртако беҳтар. Бовар кунед, материалош беҳад сабуки нағз. Инҳош 1500 рубли. Инашам бе капюшон, сабукак, салқинак. Масалан, духтаре ки аман гирифта пошта бухай монанд сатру чикара омдиян, гуфтам танаш ба шиштагӣ якду кас ба савол медиҳам, ки куртатон хушрӯ будааст, зебидааст. Гуфт: «Э, апа, худтон гирифтам». Гӯяд, уже чизи худама мешиносам, лекин зебондан пошам бо ваи одам мебиёд, ки мегӯям хай зебанда кардам пошам бо ваяд мебиёд, мебинем, гӯи ва чӣ қадр хушрӯ зебидааст. Мехе расцветкаҳо ҳамаш ҳаст наличии ба. Нигоҳ кунед, размерош аз 46 то 54. 54шам размери калон, духтаро. Май даҳак не, маломерка не, размерои калони хушрӯ будааст. Ҳамин расцветкаҳо ҳаст. Инҷа ба тройка, духтаро, оранжевый цветаш тамом шуд, мобайнанги цветаш тамом шуд. Ҳамин чортарафангиш, яъне чорта ҳаст, дутарафангиш ҳай. Чор цветаш яъне наличии ҳаст. Инҳо тройка. Қати почаш, футболкаш, яъне костюмаш. Ҳамин материалаш яъне Сингапур. Ина материалаша Сингапурам мегӯянд, мангоям мегӯянд, жаткаям мегӯянд. Пешаи футболкаш ба сабр навистагӣ, духтаро. Аз ону поён қадаш 1,10. Ина яъне мо худомо дӯзондем, барое ки ман худам специально гуфтам қадаша дароз кун, ки барои мо хай бисёртар дароз мепурсанд, аз ону поён бошад. Барои ҳамин қадаш 1,10, духтаро. Футболкаш ба надписи сабр занондем. Ҳамин расцветка ки рӯи экран абеғарзи оранжевиш, дигар цветаш ҳаст наличии ба, духтаро. Марҳамат кунед, номерои ман рӯи экрананда. Доставка мекунем аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия. Анамин буд, яъне имрӯза видеои мо. Анами чӣ ки буд наличии ба, яъне размерный ряд буд, яъне видео кардам. Инҳо костюмча, духтаро, костюмчаи тоқа худаш. Аз ону поён анча дароз инҳо, бовар кунед. А болои чиз пӯшак, масалан, қати яъне шимои ҷинс пӯшидан ба беҳад материалаш нағз, как современный. Ки ба бо кадом чӣ маъқул бошад, скриншот кунед, партои доставка мекунем аз шаҳри Новосибирск. Румоликое ки дина видео кардам бо ҳаст, духтаро, ҳоли румолко бисёр бисёр получать кардагӣ, метавонед қати румол заказ кунед. Ё ки духтарое ки румол заказ кардани бошанд, и апа, куртаҳои напафтед, ябра выбор кунем, ягонто маъқул шавад ё курта гирем гуфта савол додагиҳоям ҳастия. Марҳамат, нигоҳ кунед, кадомиш маъқул бошад, қати сатракотон равон мекунем. Ё ки сатр лозим бошад ё либос лозим бошад, сатроям беҳад фасонак маъқул кунед, қатиш яъне доставка мекунем. Доставка то рӯзи чоршанбе, духтаро, яъне 19-ума равон кунем шад. Анамин буд имрӯза видеои мо. Боқӣ саломат бошед.